наздики 60 хонаи сокинони чордиҳат дар ҷамоати ширинчашмаи ноҳияи Тоҷикобод дар заминларзаи нисфирӯзии 4 июл осеб дидааст. Пажӯҳишгоҳҳои зилзилашиносии ҷаҳон хабар дода буданд, ки маркази заминларза 50 километр дуртар аз минтақаи Рашт буда, нирӯи он дар марказаш 5 ва дар шаҳри Душанбе 3 дараҷаи рихтеро ташкил додааст. Мақомоти ноҳияи Рашт рӯзи 6 июл ба радиоозодӣ гуфтанд, ки ҳоло зарари расида аз заминларзаро ҳисоб доранд. Зарар бештар ба сокинони чордиҳаи ҷамоати ширинчашмаи Тоҷикобод расидааст. Мақомот мегӯянд, пас аз ҳисоби пурраи зарар ба сокинон кӯмак расонида мешавад. Тоҷикобод дар минтақаи Рашт дар шарқи Тоҷикистон ҷойгир аст. 71 соли пеш дар ин минтақа пурқурбонитарин заминларза дар тарихи Тоҷикистон сабт шуда буд. 10 июли соли 1949 дар ҳоид, ки феълан тобеи ноҳияи Рашт аст, заминларзаи сахт рух дод, ки ба ҳисобҳои гуногун беш аз 15 000 сокин зери хок монда буданд.